ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилооти ахборот бо хабарҳои дохил ва хориҷи кишвар аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 23 апрели соли 2019 дар бораи муовини вазири мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ақибгоҳ таъин намудани ҳукмиддинзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад ҳукмиддинзода хайриддин ҳукмиддин муовини вазири мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ақибгоҳ таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 23 апрели соли 2019 дар бораи аз вазифаи сардори хадамоти зиддинҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Қодирзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Қодирзода Саъди Сангинмурод бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи сардори хадамоти зиддинҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 23 апрели соли 2019 дар бораи сардори хадамоти зиддинҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Вализода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Вализода Икромиддин Сироҷиддин сардори хадамоти зиддинҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 23 апрели соли 2019 дар бораи аз вазифаи муовини якуми раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Абдуалимзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Абдуалимзода Абдукарим бо сабаби ба нафақа баромаданаш аз вазифаи муовини якуми раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 23 апрели соли 2019 дар бораи аз вазифаи муовини раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Исмоилзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Исмоилзода Хуршед Исмоил бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 23 апрели соли 2019 дар бораи аз вазифаи муовини директори агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Вализода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Вализода Икромиддин Сироҷиддин бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини директори агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ раҳмон. бо амрҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон Қодирзода Саъди Сангимурод муовини роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, Исмоилзода Хуршед Исмоил сардори раёсати банақшагирии стратегӣ ва ислоҳоти дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва Файзлозода Файзулло муовини сардори раёсати молияи дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин гардиданд. имрӯз бо дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ раҳмон нархи истифодаи интернет ва арзиши тарофаҳои ширкатҳои мобилӣ ба ҳолати аввала баргардонда шуд. бо супориши президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ раҳмон нисбати шахсони масъуле ки ба ин кор роҳ доданд чораҷӯӣ карда шуд.